салом бинандагони гиромӣ, умедворем саломат ҳастед ва пас аз истироҳати дурӯза ҳафтаи хубе хоҳед дошт. барномаи навиди бомдодӣ аст ки тақдими шумо мешавад. ман сарвинози рӯҳулло ҳастам ва то чанд дақиқаи баъдӣ шуморо бо хабару гузоришҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. имрӯз 16 ноябр аст ва соат дар душанбе 11. посухи Москва ба донишҷӯёни бандмондаи тоҷик. мурофиаи қотили ҳувайдои 5 сола аз сар гирифта мешавад. русия гуфтааст ба муҳоҷирони сохтмончӣ сахт эҳтиёҷ дорад. роҳҳои вуруди онҳоро ҷустуҷӯ доранд. трамп гуфт ваксинаи зидди covid-19 то моҳи апрел дастрасӣ умум мешавад. намояндаи расмии Москва дар душанбе ба талаби гурӯҳе аз донишҷӯёни тоҷик дар бораи кушодани роҳи онҳо ба Русия ва фароҳам овардани иштирокашон дар дарсҳо посух дод. Русия имсол барои довталабони тоҷик 630 бурсия ҷудо кард. ба иттилои вазорати маориф ва илм, шумори умумии донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳҳои Русия ҳудуди 26 000 нафаранд. аксари онҳо аз сафар ба Русия маҳруманд ва таҳсилро онлайн ё фосилавӣ идома медиҳанд. Игор Лякин Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, 13 ноябр дар номаи расмӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, нигаронии донишҷӯёнро мефаҳмад, аммо айни замон афзуд, агар онҳо дар Русия низ мебуданд, имкони иштирок дар дарсҳоро надоштанд, чун ба қавли сафир бо ҳадафи пешгирӣ аз густариши бемории коронавирус дар Русия низ таҳсили фосилавиро ба роҳ монданд. гурӯҳе аз донишҷӯёни тоҷики донишгоҳҳои Русия ки бо сабаби паншавии бемории коронавирус имкони рафтан ба он кишварро надоранд, 11 ноябр дар назди сафорати Русия дар Душанбе ҷамъ омаданд ва хостори ҳалли мушкили сафарашон шуданд. аз он пеш барои кӯмакхоҳӣ дар назди бинои вазорати корҳои хориҷӣ ҷамъ шуданд. зимнан рӯзи 12 ноябр вазири маориф ва илми Тоҷикистон бо донишҷӯёне ки дар хориҷ таҳсил мекунанд мулоқот анҷом дода, ба онҳо пешниҳоди таҳсил дар донишгоҳҳои кишварро кардааст. хадамоти матбуоти ин вазорат иттилоъ дод ки Муҳаммад Юсуф Имомзода дар ҷараёни мулоқот бо донишҷӯёни дар хориҷ таҳсил мекарда пешниҳод кардааст ки агар хоҳишманди таҳсил дар ватан ҳастанд, бидуни ҳеҷ мушкил ба вазорати маориф ва илм муроҷиат кунанд ва дар асоси ихтисосашон онҳоро ба донишгоҳҳо қабул мекунанд. ҳамасола 21 ноябр ҳамчун рӯзи ҷаҳонии таҳаммулпазирӣ қайд мешавад. мақсад аз ин иқдом муколамаи байни қишрҳои гуногуни ҷомеа ва даст ёфтан ба суботи комили ҷомеа, нигоҳдошти фарҳанг, урфу одат ва осоиштагии ҷомеаҳо гуфта мешавад. дар ин рӯз фаъолони ҷомеаи Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар доираи барномаи ҳамкории фаромиллӣ барои пешгирии низоъҳои мусаллаҳона дар маҳфилҳои дӯстӣ ки дар ҳар се кишвар то аввали декабр баргузор мешавад, ширкат мекунанд. фаъолони ҷомеаи ҳар се кишвар дар шаҳрҳои Ботканд, Бишкек, Ҷалолобод, Ҷиззах, Қаршӣ, Лайлак, Ош, Тошканд, Хуҷанд ва Исфара чорабиниҳо ташкил карда бо журналистон викторинаҳои радиоиву телевизионӣ ва конферансҳои онлайнӣ баргузор мекунанд. ҳамчунин озмунҳои расмҳои кӯдакона, мусобиқаҳои варзишӣ ва аксияҳои пок кардани муҳити зист аз партовҳо аз ҷумлаи барномаҳои инчорабинӣ гуфта мешавад. масъулони инчорабинӣ гуфтанд ки мақсади асосӣ ҷалб кардани таваҷҷӯҳи ҷомеа ба масъалаҳои муҳими тарғиби арзишҳои таҳаммулпазирӣ барои рушди кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад. ҳукумати Русия мехоҳад ба муҳоҷирони сохтмончӣ иҷозати вуруд ба ин кишварро диҳад. дар ин бора Марад Хуснуллин, муовини нахуст вазири ин кишвар, дар як нишасти матбуотӣ изҳори назар кардааст. ӯ гуфтааст, пандемияи коронавирус яке аз мушкилиҳои калидӣ дар сохтмонҳо норасоии қувваи кориро ба миён овард. вай таъкид кардааст, ки дар сохтмонҳо муҳоҷирони зиёде кор мекарданд, вале замоне ки маҳдудиятҳо ҷорӣ шуд, бештари онҳо ба ватанашон рафтанд ва баргашта наметавонанд. бо ин далел дар Русия норасоии қувваи корӣ бештар эҳсос мешавад. муовини нахуст вазири Русия гуфтааст, ки феълан Русия роҳҳои иҷозати вуруд ба гурӯҳи алоҳидаи коргаронро ҷустуҷӯ дорад. бино ба оморҳои гуногун дар Русия андаки беш аз 1 миллион нафар аз аҳолии Тоҷикистон кору иқомат мекунанд.
боку розӣ шуд барои берун рафтани артиш ва аҳолии осоиштаи арманӣ аз ноҳияи калбаҷари қаробоғи кӯҳӣ то 25 ноябр муҳлат диҳад. дар ин бора ёвари президенти Озарбойҷон Ҳикмат Ҳоҷиев хабар дод. ба гуфтаи вай ҷониби Арманистон тавассути Русия ва Озарбойҷон дархости муҳлат карданд ва ҷониби Озарбойҷон ҳам бо назардошти вазъ муҳлат додааст. бино ба шартҳои созишномаи қатъи ҷанг дар қаробоғи кӯҳӣ ки аз сӯи раҳбарони Русия, Озарбойҷон ва Арманистон имзо шуд, артиши Арманистон вазифадор шуда буд ки то 15 ноябри соли ҷорӣ ноҳияи Калбаҷарро тарк кунанд. Озарбойҷон тасмим дорад баъди тарки артиши арманӣ низомиҳои худро ҷойгир кунад, гуфт Ҳусейн Маҳмудов, як масъули вазорати мудофиаи Озарбойҷон. мақомоти Озарбойҷон мегӯянд ки дар баробари артиш сокинони осоиштаи арманӣ ҳам ноҳияи Калбаҷарро тарк мекунанд. Доналд Трамп раиси ҷумҳури Амрико эълон кард ки ваксина ба зидди коронавируси нав то моҳи апрели соли оянда дастраси омма мешавад. эълони ӯ дар замонест ки вирус бо суръат дар Амрико доман мезанад ва афзудани теъдоди беморони бистарӣ баъзе дар иёлатҳо маҷбур шуданд маҳдудиятҳои меъёрҳои беҳдоштӣ сахттар кунанд. Доналд Трамп дар ин бора рӯзи 13 ноябр доир ба кори ситоди ҳукуматии мубориза бо COVID-19 суҳбат кард ва дар бораи талошҳои ҳукуматаш барои офаридани ваксина ва муолиҷаи беморӣ гуфт. ширкати азими дорусозии Pfizer-и Амрико ва ширкати олмонии BioNTech ҳафтае ки гузашт гуфтанд ваксинаи офаридани онҳо инсонҳоро то 90% аз бемории COVID-19 эмин нигоҳ медорад. ширкати дигари амрикоӣ Moderna ҳам гуфтааст ки ба зудӣ доир ба ваксинаи шабеҳ ва коромадӣ хабар хоҳад дод. Майк Помпео, вазири корҳои хориҷии Амрико, сафари 7-рӯзаашро ба Аврупо ва Ховари Миёна оғоз кард. Помпео аз Фаронса, Туркия, Гурҷистон, Исроил, Қатар, Арабистони Саудӣ ва Иморати Муттаҳидаи Араб дидан мекунад. ин сафарҳои Помпео дар ҳоле сурат мегирад ки худаш ва бисёре аз аъзои ҳизби ҷумҳурихоҳ шикасти раиси ҷумҳур Доналд Трампро дар баробари Ҷо Байден аз ҳизби демократ напазируфтанд. интихоботи раисати ҷумҳурии Амрико рӯзи 3 ноябр баргузор шуд. Помпео сафарашро рӯзи ҷумъа бо дидор аз Париж оғоз кард. барраси мурофиаи додгоҳии қатли духтари 5-солаи тоҷик Ҳувайдо Тиллозода рӯзи 20 ноябр дубора саргирифта мешавад. дар ин бора Абдусалом Саидов, падари Ҳувайдо, ба Радиои Озодӣ хабар дода гуфт ки дар ин бора ӯро аз додгоҳи вилояти Москав огоҳ карданд. Саидов ҳамчунин илова кард ки вазъи саломатии гумонбар дар қатли духтараш Александр Сёмин хуб арзёбӣ мешавад ва эҳтимол аст дар мурофиа иштирок кунад. Сафорати Тоҷикистон дар Русия низ мурофиаро зери назорат гирифтааст то одилона баррасӣ шавад. Ҳувайдо Тиллозода, зодаи шаҳри Кулоб, рӯзи 22 июли соли 2018 дар назди хонаашон дар майдончаи бозӣ дар шаҳри Серпухова нопадид шуд ва рӯзи дигар ҷасади ӯро дар борхалтаи варзишӣ дар назди роҳи оҳан пайдо карданд. Ташхис нишон додааст ки духтарчаро нахуст таҷовуз карда баъдан куштанд. гумонбари аслии ҷинояти мудҳиш ҳамсояи 30-солаи оилаи муҳоҷирони тоҷик Александр Сёмин аст ки баъди чанд моҳи боздошт дар шифохонаи бемориҳои рӯҳии шаҳри Смоленск бистарӣ шуд. баъдан хабар расид ки Сёмин ҳеҷ бемории рӯҳӣ надоштааст. Бонки Миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 16 ноябр чунин таъин кардааст. бинандаи азиз, ин буд чанд хабару гузориш аз барномаи Навиди бомдодӣ ки тақдими шумо кардем. умедворем бо мо буданро фаромӯш намекунед ва то чанд соати баъди ҳамкорони мо шуморо бо хабару гузоришҳои аз ин ҳам бештар ошно мекунанд. хабару гузоришҳои моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед.